салом бинандагони хабар-тиҷӣ, ман шуморо бо ин соли нави мелодӣ табрикатон яд гуфта ва ба ҳар яки шумо, ба оилаи шумо хушбахтиву хурсандиро таманно дорам. ва чӣ хеле ки мебинем, соли 2020 соли бисёр вазнинтар буд ба ҳар яки мову шумо. ин соли 2020 гузашт, вазнин буд, набуд ва вақт рафта истодааст и ҳама чиз дигаргун мешавад. вале одами зот то ҳол зинда аст ва ҳар яки мову шумо яке таваллуд мешавад, яке мегузарад, меравад. барои чӣ инсон одами зот истодааст? барои он ки инсониятро худованд офаридагӣ аст ва гарчанде ки пайғамбари мо Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам он кас дар ҳамон вақте ки буданд, одамҳое ки мусулмонҳое ки буданд, он касро тансиқ мекарданд ва ганда медиданд ва нигарон нашуда бар ин, пайғамбари мо ҳар яки мо шуморо дӯст медоштанд. дӯстони азиз, ман чӣ гуфтанӣ мехоҳам? ман гуфтанӣ ҳастам ки ба ҳеҷ чӣ нигоҳ накарда ин дунёи дурӯз аст ва мо инсон, одам, худованд офаридагӣ аст моро ва ин пул, кор, ин дунё, ин ҳама чиз вақтича аст ва мову шумо бояд якдигарро ҳурмату эҳтиром дошта бошем. ҳолон 2021 асри 21 ва одамо дигаргун шудагианд. и тараққиёт карда истодааст дунё, тараққиёти зиёде кардааст ва одамҳоям дигаргун шуда истоданд. одамҳое ҳастанд ки аз зиёдашон баровардагӣ ҳастанд. мабодо пайғамбари мо гуфтанд ки ҳеҷ вақт мусулмон як мусулмони дигарро ранҷонда набошад, ранҷондаву гурӯстонда набошад. ки мову шумо мусулмон ҳастем. мо набояд барои пулу барои кор, ин пул, ин кори дунё мемонад. муҳим нест шумо дар куҷо ҳастед, бо кӣ ҳастед, ин муҳим нест. пул, кор муҳим нест. муҳим он аст ки одам истодан, одам будан муҳим аст. одам будан ба шакли чӣ? ба кадом тавр? ба тавре ки яъне чӣ коре ки нашавад, чӣ коре ки кунӣ накунӣ, ту гунаҳгор ҳастӣ ё ногунаҳгор ҳастӣ, мо туро дӯст медорем. ба ҳеҷ чиз нигоҳ накарда, ба ягон чиз, на пул, на кор, на як чизи дигар, дуздӣ кард ё ки дигар корӣ кард, пайғамбари мо ин хел намекарданд. агар ҳозир мебуданд, ҳамон одамро дӯст медоштанд. дуруст аст ки яъне ба одамон дар ин замон, бале барои одамои дуздӣ, барои одамкушӣ, яъне ва ё психически касаланд, одамои ин хел корро мекунанд ва ёро бояд лечение карданд. лекин агар тамоми шаклияти картаро бинӣ, мо набояд якдигарро ранҷонем. ина бисёр фикр кара бароед ки гапи ман дуруст аст ё нодуруст. албатта дар комментария нависед ва агар ман ҳақ набошам, бо ҳар яки шумо ман тайёрам инро обсуждат мекунем. ва дониста гиред ки муҳим нест пул, кор, чиз. муҳим он аст ки одам будан ва одам истодан.
мо набояд дили якдигарро ранҷонем, мо бояд да якдигар ёрдамӣ расонем, ёрдам расонем ва кӯмак кунем. муҳим нест ки вай одам ба ту душман аст ё душман нест, ё ба ту вай ягон гандагӣ кард, ту бояд нағзӣ кунӣ